бо дастури асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба мардуми аз заминларза зарардидаи Афғонистон кӯмаки башардӯстона фиристода шудааст. дар ин бора Амид Ховар хабар медиҳад. кӯмаки башардӯстона аз либосу пойафзоли зимистона, маводи хӯрокворӣ, масолиҳи сохтмонӣ, хайма, ҷилди хобу рӯйпӯшҳои зимистона, оби нӯшокӣ ва дигар ашёҳои барои зиндагӣ зарурӣ иборат буда қариб 3300 тонаро ташкил медиҳад. кӯмаки башардӯстона ба мардуми аз офати табиӣ зарардидаи Афғонистон тавассути 130 мошини боркашонӣ ба Афғонистон интиқол дода мешавад ва он намунаи олии ғамхорию дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз мардуми давлатии ҳамсояи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ёдовар мешавем, ки субҳи 7 октябр дар ноҳияи шимолу ғарбии шаҳри Ҳирот заминларза бо қувваи 6.3 дараҷа рух дода буд. дар натиҷа беш аз 2400 нафар ба ҳалокат расидаанд. тибқи маълумоти идораи маҳаллии мубориза бо офатҳои табиӣ, беш аз 600 манзили истиқоматӣ ва 13 деҳа хароб гардида, шумораи зарардидагони заминларза ба 10 000 нафар расидааст. баъдан дар Афғонистон боз силсила заминларзаҳо ба амал омадаанд, ки дар натиҷаи онҳо низ нафарони зиёд ҳалок ва маҷрӯҳ гардидаанд.